Мо ки ғарибӣ мерем, дар дигар ҷо кор мекунем. Аввалин бор газоблок дар ноҳияи Фархор, ҷамоати Зафар, деҳаи Сомониён, яъне пост буруни ҳамида чандта газоблок тоғӣ мегирад, сантиметр қати медонӣ? Пуле ки ай шумо мегиранд, просто так не ки шайтонӣ кунанд, як газоблоки сифати паст кунанд. Ай ови дарё нест, ини иҷода махсус аз ови панҷ меянд. Ин ба монанди, дӯстони азиз, хамиреро ки мекунанд, дам мекунанд, айнан ҳамон чиз. Дам карданаш ай ҳисобе ки дар хамир дрож медоданд, ин да ягон ҳамон химикатай. Дигар сираткор надем, дар ватани худ кор кунем. Ана пеш марди кор будем, азоб, депортатсия, задан, гиряи фарзандо, дарди падар. Бародаро, хотири пешрафти кори мо як лайки комментара дарег надорад, ки бина ки тоҷик чӣ хел пешравӣ кардесай. Маркази хидматрасонии Зиёратшоп тӯли як чанд вақт мешавад, ки табобати гайморитро баҳри мизоҷони худ кушода эълон кардааст. Шахсоне ки дар Москва ва Московский область мебошанд, метавонанд, ки ба суроғҳои мо, ана ҳамун дукони хоксорона тоҷикона, иншаалло, муроҷиат кунанд барои табобати гайморит. Табобати гайморит вобаста аз ҳолати бемор буда, аз 4 то 8 соат давом медиҳад ва бо доруҳои гиёҳие, ки аз китоби Абу Али ибни Сино гирифта шудааст, табобат карда мешавад. Чун ҳамешагӣ барои табобати гайморит, ҳиҷома ва дарёфт кардани доруҳои гиёҳӣ ба дукони хоксоронаи мо ташриф оваред. Тантон сиҳат бошад. Ассалому алайкум, дӯстон ва ҳаводорони сомонаи Раҳим Продакшн. Дӯстони азиз, умедвор ҳастам, тансиҳат хонаобод ҳастен. Иншаалло, имрӯз як барномаи ҷолиба ба тамоми мардуми Фархори тамоми Тоҷикистон пешниҳоди шумо мекунем. Аввалин бор газоблок дар ноҳияи Фархор, ҷамоати Зафар, деҳаи Сомониён, яъне пости Самончи, фермаҳои таик. Ногуфта намонад, дӯстони азиз, кори се бародари тоҷик, кори се бародаре, ки имрӯз ба тамоми мардуми Фархори тамоми тоҷикистони нархи хуб, газоблок сифати хуб, як чизе кардагия, ки дӯстони азиз мегӯянд, ҳам ҳам миннатдорӣ. Имрӯз мерем, кори се бародаронро мебинем. Дӯстони азиз, фақат мотиватсия мешавад, то кай мо ки ғарибӣ мерем, дар дигар ҷо кор мекунем. Имрӯз ба меҳнати ҳалоли худшон бародарои азиз ина кора сар кардасан. Ина нигоҳ кунед, чӣ хелай ҳолати тайёр карданшон. Боз ай бародар суол мекунем. Аввал ҳай ҳай ҳай, ина бародар ана гидаям беси қоқ мешавад. Салому алайкум, хубе, акаҷони ман? Чӣ хеле, саломатӣ хуб? Номо чӣ буд, акай ман? Акай Самардинҷон, худат қатӣ ба тамос омадад. Худо баракат диҳад. Имрӯз ҳолати кор, яъне газоблока тайёр карданаш, ҳамин як дуруни ҳамида чандта газоблок тоғӣ мегирад, сантиметр қати медонед? Ҳамин 24 та, 24 10 та мешавад. Ҳолати ки ҳозир як 5 сантиметраш зиёд мондагия, и чӣ кор мекунад? Дам мекунад, ба баробар мешавад? Химикат дора, мехезам баданаш, ҳамин болои ҳамин бо 3 сантиметр зиёд мехезам. Ҳозир мо дида метавонем, ки до постиша чӣ хел чизаги мера ҳаст. Ягонта дигар пешаи рехтагӣ ки ҳам хел? Ина, дӯстони азиз, ҳайки биём, хел ина и бо чархачҳои махсус кардагиан, меҳнат кардагиан. Кори ҳаминрӯзаи акаи азизи мо. И ба монанди, дӯстони азиз, хамиреро ки мекунанд, дам мекунанд, айнан ҳамон чиз. Дам карданаш ай ҳисобе ки дар хамир дрож медоданд, ин да ягон ҳамон химикатай, ягон чизе медозанд дар ҳамон. Нигоҳ кунед, дӯстони азиз, тарзи тайёр карданаш. Вақте ки мемонанд, зиёда аз 3-3.5 соат местанд. Баъд аз он, яъне махсус сепҳое ҳастанд барои бридан, тайёр карданаш. Ҳозир, дӯстони азиз, як чизи хуба бу барои шумо гап мезанем, ки бисёрош мегӯянд, ки ай дарё шояд овардан оби шур боша ва дигар нозикиҳош боша. Бародарони азиз меҳнат кардагиянд, ки пуле ки ай шумо мегиранд, просто так не ки шайтонӣ кунанд, як газоблоки сифати паст кунанд. Ба ҳар як чизшон, иншалло, аввал охир Худои меҳрабон баъдан ҷавоб мегӯянд. Сифат кор шинидан ки бояд монанд дидан. Аввал бин, тарзи кор, дохтан, химикат, ҳамаша бинед, баъд ай бародарои худмо харидорӣ кунед. Чем ки московский, дигар ҷо меред, дар таги фуктон нархи хуб, беҳтарин, иншалло, ки барои шумо беҳтарин мешавад. Ҳозир мерем, рафтем. Дӯстони азиз, ина обанборе, ки бародарои азиз мо аз саршави қишлоқ ай оби панҷ овардаген. Ҳона ҷои пур кардан, айҷа айҷа бо насос качат мекунад. Дурунда ай оби дарё нест, ини иҷада махсус аз оби панҷ меянд, мемонанд, такшин мешавад, оби тозааш мерава. Она махсус аппарати ҳастай, дар ҳамун вобаста ба нормаш мерезад. Дӯстони азиз, бачаҳо сахт меҳнат кардагиан. Бояд мо шумо чӣ кор кунем? Дастгирӣ кунем мардуми Фархорзамина. Саломатӣ, бахшиш, як ду минутак вақт мегирам. Дӯстони азиз, аз ҳама чиз дар кори коре ки бениҳоят хубай, ҳамаи корро мекунад, анами аппарат, акаҷона. Хуба ки тенҷи, акаҷон, саломатӣ. Номтон чӣ буд, акема? Ма Ҷалолиддин. И тӯли чанд қа боз и сеха дар Фархорҷон? Мо дар ин Фархор, ака, ҳамун як ҳафта, миёни як ҳафта дар сарш кардему, ҳамин зада бировардесем. Ҳамин ҷое ки як пешравӣ барои худ мекунем, ки кор кунем. Сева кал будар, тарафҳои дигар сиратко накунем, дар ватани худмон кор кунем. Ана пеш марди кор будем, Москва мерафтем, азоб, депортатсия, задан, гиряи фарзандо, дарди падару модар ҳама. Дидем, дӯстони азиз, ҳақиқатан дар ҳамиҷа даҳ син биёине ки дар пеш фарзандатон, дар пеш падару модарам беҳтарин ҷамъият. Бародарҷони азиз, ҳоз барои шумо маълумот метам сифат кор ки чӣ медӯзанд. Акаҷони азиз, ман аппарат чӣ хелай дар як рӯз зиёда аз чанд та заданаш мумкин агар кор мо ака ҳамун ҳозирашта ҳамун 240 та 250 та мезанем, ай мо овоз ҳам средня боли мезистага, ака дар неши мебинем ҳамун кор. Завис ай клиенту мақсад бисёр шавам қадар задан мешавад. Зиёд задан. Дӯстони азиз, тарзи омаду овардан ака аз мо оварда дар бародарои тоҷикистонро дастгирӣ кунем, то кая бегонапарастӣ мекунем. Шартаи Хитои, Америка ва дигар дигар бия заводора бисёр бо мо даст. Имрӯз тоҷик худмона бояд мо дастгирӣ кунем. Харидаам наметавонем, мардум дар мотиватсия кунем ки дар Фархор ҳастай, дар Самончи ҳастай, беҳтарин мешавад. Ҳам савобаш дар шумо мерасад, ҳам кори бародаро пеш меравад, чунки дар инҷа зиёда аз 20 ҳазор дар худаш аппарат гирифтагиана бо иҷара бо таги 50-60 ҳазор рафтагия. Общий расход рафтагия? Рафтагия, ина дурунам тайёр худтон кардагия, не? Не, релесо ёра гуфтесам. Не, релесо ёра ҳамаша хушон тайёр кардагия, ки нигоҳ. И чие, акаҷони азиз ман? И ака ина ҳеч қима, ина 150 кило қим дора бо. 152, ҳа? Не, и ака ҳамун гребеси ира ҳисоб кард. 150 кило қимай. 150 кило стоза. 110 10 кило симинта. И веси ира ҳисоб. Веси ира? 110 кило тоза симин мерава, 150 кило тоза қим мерава. Ҳозир дигар дар як гурӯҳи як вай задагири 110 кило мерава. И значит тон тон симин мерава дар инҷо. Тон ира дар рӯз агар кор кунӣ, дар рӯз мумкин 5-6 тон симин симин барава. Расход мекунӣ. Э, машалло. Ман хиёл кардам ки 10 кило дар як чиз медозам ки ҳақиқатан да хеле расходаш калон буда. Ё аппаратҳое ки чанд намуд задана гирён кардана шиша. Ҳозир инҷа пур чанд худаш маълум мекунад инҷа. Пур шид, инҷа маълум ки отключать кард. Ана ака чикор мекунем? Заводи чӣ мекунем ака? Ку бисмиллоҳи раҳмони раҳим ина. Дӯстони азиз, тарзи рехтани нигоҳ кунед. Оҳ, ранги. Ранги об хуб жидкий будага. Ана нигоҳ кунед. И баъд места дар муддати 3,5 соат аллакай сахт мешавад. Бинед, хуб кабуд аз ки симинти хушрӯ омада. Маълум аст, да? Ина дӯстони азиз, биё ҳайкай кардем. Болоша нигоҳ кунед чанд қадар холӣ аст. Ҳолате ки пеш ҳамроҳи бародармон навор карда будем, ана агар пеш дарагира дар муддати 10-15 минут нигоҳ кунед чӣ хел шид. Ана ҳамиам ба монанди ана ҳамин хеле барнам мекунад, баланд мешавад. Нигоҳ кунед ки чӣ хел мешавад. Болои зиёдтиай ира мебарем, мепартоем, ҳисоби мусорда мешавад. Баъд чизи хуби тоза он ранги оҷа мебурид. Панҷ нави газоблоке ки имрӯз бародарои мо дар ноҳияи Фархор истеҳсол кардагиам. Бародари азизим, биё, иш чанд ба чанд? Иш 10 шай баланди 60, чизуш 30. 30 ба 60 меравад. 30 ба 60. Ё стандарт ҳама 30 ба 60, просто толщина. Не, ҳамин ғавсиёш. Ин барои перегородка? Иш барои чи? Ишам барои перегородка. Ина дӯстони азиз, намудое ки симин ман мезадам. Иш чи ака? Ишам перегородка. Ана ака ина ёш барои ҳамун гирди хона. Гирди хона. Иём размер дорад, вобаста ба размер. Агар чӣ размере ки барои бародарон дар кор шаванд, шумо ҳамун размери заказ зада метавонед ака. Масъалаи нархш, боз мо гуфта метавонем ки чанд сими ака ҷон? Аки намиш, ака намиш 10 сумай 10 сантиметраш. Бо муомила дорад, мегзарем айко. Айнои мо гап зана. Дӯстони азиз, ина нархош дар ҳамҷа ҳастай, занг занед, муомила кунед, бачаҳои худмонай. Меша ҳолатҳое ки ҷоҳошон разница мекунад ё ягон сифати дигар, корҳои дигар бо мефаҳмидаем, тун медонед. Гап занед, айнои ман арзон мекунанд, беҳтарин мешавад таҷони ман. Ё барои ҳам перегородкан. Ин иҷода аллакай ҳамин қадар чанд дона дорем? Як таги 1000 дона аст ҷамҷида? 1000 дона зиёд. 1000 дона зиёд. Аллакай ҳисоби як хона, ду хона тайёр мо дорем ки барои мардум мегиранд, биён метавонанд харидорӣ кунанд. Як расчёти 1000 дона 3-4 рӯза мезанед агар ки клин шавад. О, клин шава, ҳам 3-4 рӯза мезанем. Хокшавӣ чӣ хел мешавад? 3-4 рӯза аллакай пештараш хок шидан мегирад. Хок шидан мегирад. Ина дӯстони азиз, беҳтаринаш ҳамин мешавад. Шарту шароитош хуб, ме дар пешон местен намуди чанд ба чанд дар пораи хона дар мисол газоблок ҳамун намуд барои шумо мезанад. Акаи азиз ман дар ноҳияи Фархор пешниҳоди шумо мекунам. Акаҷони ман, иш чие барои ира рӯшо маҳкам кардагие? И ака мо ҳамин станок дар станок мегзаронем, мебаремуш. Баъд меёрем дар инҷа қарор мегузорем, болошо маҳкам мекунем, баъд пас худаш хок шавад. Оҳ, бача. Ин бо ин хеле хуб мешавад, хуб сифатш нағз мешавад. Инҷо об ҳамун тез пок намешавад, таф карда барои худаш пок мешавад. Баъд сифаташ хуб мешавад. Баъди об омадан, дӯстони азиз, ин аппарата нигоҳ кунед, дар берун монда, ҷои кори бачаҳо. Вақте ки ҳами хел меяд, иҷа ина буромади раҳи Самончӣ мешавад, раҳе ки болои кӯҳ мебурад, Олимтой ҳамиҷа. Ана ҳами фермаи баъди мост, баъди мост, яъне ҳами ҷои млесо меистодагӣ, як фермае дар ҳамҷа. Адрес бениҳоят осонай. Номерда занг мезанед, иншалло, барои шумо пурра маълумот мешавад. Даромади Фархор, пости Самончӣ. Дӯстони азиз, кори се бародарони азизи мо ноҳияи Фархор ба ҳама ҷои Тоҷикистон, иншалло, роҳӣ мекунанд. Ҳама вақт дар хизмати шумоанд, 24 соат, шанбе, якшанбе отдых надоранд. Занг занед, номерои боварӣ, акаҷони ман. 970 58 93 93. Пас ани кор мекунад, як номер дорӣ ё Не, як бо номер? Номер дорам: 944 31 62. Ватсап дорам, шояд мардуми муҳоҷир ай Москва занг зананд. Ватсап дора, 62 ватсап дора. Ҳамин ҳа. Дӯстони азиз, рақамҳои бародаре, ки дар мулки ғарбия, метавонед тариқи ватсап занг занед. Бародаро доставка мекунанд, мошин ҳастанд, хонаи падария, падара саргардон намекунед. Занг мезанед, пулша тариқи банкҳо роиш мекунед ё онлайн роиш мекунед. Акаи азиз мада бора мегирад, ба хонатона бурда, 10 донаи, 100 донаи, 1000 донаи мерасонад. Ба ҳамин хотир имрӯз бародароре, ки дастгирӣ кардем, пешравии анами кори амри хайри бародаро мешавад, ки дигар айким куҷо намерам биёрам. Барои мардуми Фархор ҳама вақт фаровонай, нархи хубай. Худованд ёр мададгортон. Хотири пешрафти кори мо як лайки комментара дареғ надорад, ки бина, ки тоҷик чӣ хел пешравӣ кардесай.